Бардоро омада, салом алейкум, хуш омадем ба канали Исим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Бардоро ҳозир тамошо мекунем як филмеро ки ман дар канали Шарипов лайв партофтагӣ будам. Бари хаю канал майда мақсад дауҷа бисёр одам тамошо кардагӣ нест ин филма ва чи ба ман роз даиҷа ин партон шумо тамошо кунем барои оне ки бардоро ма у канала спортивни кардаистам, яъне ки видеои кӯҳнаш айуҷа тоза карда мешавад. Касе ки спорт интересна ё ки касе Исим спорти мара канали мара медонист, ҳаму канали Шарипов лайв переход мешавад. Яъне ки бардоро болои ида падари Ҳабиб Нурмагомедов инфаркт. Ссылкаи канал дар описание закрепит кардагӣ ва бардоро пеша ин филма тамошо кардан як канал дар шумо тавсия метавам. Дар ин канал конкурс рафтестай. Бале бардоро конкурс мегӯз бисёр одам махбул намешавад, не ки конкурси бесплатна, яъне ки дар конкурс приз мондагӣ аю, не ки бесплатна тарзи иштирок карданаш, яъне ки шумо сум наметиҳед дар бозида. Любой блогер мақсади корро барои подписчик овардан мекунад. Мисол иш ягон ҷои махфиш нестай. Шарти одам ҳамин ки бояд ки шумо дар каналаш подписатсия бошед. Тамом. Яъне ки бардоро худаш дал шамаша мефаҳмонатон дар каналаш бидроен мақсад бинен махултон шид иштирок кунем, подписатсия кунем, бозӣ кунем. Бозӣ иштирок мекунем ё ки не, иш ихтиёри хитонай бардоро ва ссылкае ки дар комментария видео закрепит кардагӣ шумо бо ёрдами ссилка метавонед бигзарен дар бурди ҷанговар бозингаро сум кор кунед ва албатта ба промокоди канал метавонед бонус ба даст биёред. Ҳам ссилка барои регистратсия ва ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудагӣ. Рафтем. Гул ба гулшан давии соҳибҷамолӣ мекунад. ҳар ки зар дорад таманноҳои олӣ мекунад. даро раис мумкин биё. ина раис ҳамун шарбонаи муқимондагиро овардам. имзош нагзорем ба. Шит мемонем. Ба раис ҷон чи дига. Як кас табери шумо мепазирад, агар ҷузо бошам дорумшам. Бугу биё. Дорумшам. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Раис раис шукр тинҷ хуб ши. Раис мо барои кор омадем ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кунем. ҳуҷҷатҳо хатми донишгоҳ, кори бо телевизион, радио ва маҷалла ҳам ҳастай дар инҷа ва ҳуҷҷати магистрӣ ҳастай комил кардани дониш. баҳсҳо ҳастай дар мавриди донишгоҳҳои байналмилал хориҷӣ ва дар чандин маросимҳои ихтироотӣ иштирок кардагим ихтирооти байналмилалда ва мо таҷрибаи корӣ доред? таҷрибаи корӣ дорам раис. Таҷрибаи корӣ дар Амрико, дар Лондон, дар Калифорния кор кардагим, дар Египет кор кардагим, дар донишгоҳҳои бонуфузи Мисри Араб кор кардагим. Муҳтарам раис, таҷрибаи коримо кофӣ аст. Чанд забон медонед? Забонҳо бисёр медонам. Забони русӣ медонам, забони англисӣ медонам ва забони арабӣ медонам, забони олмонӣ медонам раис. Забони муғулӣ медонӣ? Забони муҳтарам раис, забони муғулӣ мутаассифона намедонам. Ана зеҳнам бисёрам хуб аст. Дар кӯтоҳтарин муддат ма метавонам ки хит кунам забони муғулиро. Агар ки шумо корда қабул кунед, ягон маъул ҷудо кунед, хобози шумо худтон медонед ки ай саховат то садбарга ҳамин биромадӣ аллакай 15-20 сомон мепара. Агар шумо як чиз ҷудо мекардед, масалан мо дар муддати 1 моҳ 2 моҳ ҳатман забони муғулиро барои шумо омода мекардем, агар барои шумо ин қадар муҳим мешуд. Охир бе маълумот дар куҷо лик метавам? Хай чӣ мекунам ма? Ҳамин ҳуҷҷатҳои ма бо ҳуҷҷатҳом бо дар хона буд, нисфаш наовардем. Аз ихтироот буд, раҳматномаи бонуфузи байналмилал буд. телефон ҳаста, мо як фикр мекунем бо алоқа метавонем шумо. Муҳтарам раис, ҳамин масъаларо ҷиддӣ бинем. Мо ба чӣ умед омадагем? Саломат. таҷрибаи коримо бисёр хуб аст. Фикр мекунем алоқа метавонем шумо. Назм. шумо мандаро ноумед накунед. Я илоҷ кунем. Майли худофиз. бача биё ҷа. Ман ин иши бурода ҳамо кабинети хитамон документаша. Агар яке омад бо суроғ кард, битеч рава бугӯ ки раис гуфт нашид. Онам ҷарава. Салом алейкум раис. Салом алейкум. Хоҷи раис. Шукр чи? Мо ҳам барои кор омадем раис, нера тағам рӯй кард. Бинем немш. Сози ҷан хубӣ? Шукр меш. Саломати хубай. Чӣ хизмат ҳазур. Ҳамун кор докутем қабул мекардем.
ягон ҷохондагӣ? Не, ягон ҷо хондаги нестам. Чӯ хондан накурай бо? Не. Соза мешавад. Соза, а? Таҷрибаи кор дорӣ? Таҷрибаи кори рост дига ягон ҷо кор кардам. Хайда ҳам химон ёдат метавонӣ. ёд метавонам. Шогирдо ҳаста ёд мегирӣ. Зеҳнам тез ай некирай. Ёд мегирӣ. Ягон забон медонӣ? О, медонам тоҷикӣ. Басе. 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 Ҳай кор раис дар бораи кор ягон чӣ маълумот тез хали кор ай чи? Кор шанбе якшанбе хаднояй. Ай соати 8 то соати 6 бегара. Не, ай ҳаш кияй да сай рӯз мехез кор мебарайс. Ай соати чанд хиста метавонӣ? Ҳай 11, 12. Ам кайф тонисти биё. Как тонистум биём? Ам кайф тонисти биё. Бораи кор хали маош бошам атен ҷойхи? Розӣ мекунем. Розӣ мекунем, на? Чӣ хеле маъқул аст? Шуд гапна чӣ хеле мада маъқул ай. Соат чанд хисти? Ҳам соат биё. Шуд майли нест раис, майли. Таға салом гӯ. Майли. ҳар ки ёру бародар надорад қуввати бозу надорад.